саҳаро барвақт омадастем ба геоде рафтастем барои чӣ? Як тасаввур кунед. чизе ки мо шумо карда истодаем барои як рӯза ду рӯза нест, барои 10 сола нест. чизе ки мо карда истодаем бояд 100 сола умр бинад. ва ҳар як чизе ки мо ҳамин рӯз мекунем, ҳар як табассуми мо, ҳар як кори хурде ки мо мекунем таъсир расонданаш мумкин. мисли butterfly effect. қанот задани як шапарак дар як кунҷи ҷаҳон метавонад дар дигар кунҷи ҷаҳон як торнадо ба миён оварад. ҳамина мегӯянд butterfly effect. ва мисли ҳаминам ҳамин рӯз табассумҳои мо, арзишҳои мо дар садсолаҳо чӣ намуд таъсирҳо расонда метавонад тасаввур карда наметавонем. ҳар яктаи мо се мақсад дорем. мақсади аввали мо ин беҳтарин версияи худамон будан аст. ҳар яктаи мо бояд беҳтарин версияи худ шавем, барои ки дар даруни мо ҳаст қувваҳои хуб ва қувваҳои бад ва ин чиз ҳамеша буд ва мешавад. ва ҳамон қуввае ки мо ура зиёдтар имконият метиҳем барои рушд, ҳамон қувва албатта ғолиб меояд. ва чизе ки барои ин муҳим аст, ин иҳота аст. ин ҳамон нафарое аст ки моро иҳота мекунанд. чӣ тавре мегӯянд, мо ҳар яктаи мо миёнаи 5 нафаре ҳастем ки моро иҳота кардааст. бо мо шини мол шавӣ, бо дек шавӣ сиёҳ шавӣ, барое ки ҳақиқатан ҳамон таъсир, ҳамон пайвастагӣ кор мекунад. дар гуҷое набошем, кӯшиш кунем худамонро бо одамои беҳтарин иҳота кунем. дуюм мақсади мо ин беҳтар кардани гидро атрофи мо аст. ҳаминҷа тоҷикистон аст. мисле ки дар ҳамин афсона мурғо таваллуд мешаванд, мурғобиё якташ безебтарак, сиёҳтарак, ҳама мазоқш мекунанд. бечораша мешинагира кардам. ҳолон ки баъд маълум мешавад ки ин мурғоби намдаст. ин қубд аст ба забони тоҷикӣ, лебед, свон, аз ҳама зебо, аз ҳама олиҷаноб. ва мо тоҷикистон низ ҳикояе ҳастем. мо афсонае ҳастем ки мунтазири навиштанаш аст. ва мақсади севум беҳтар кардани ҷаҳон. шояд ки дар сари мо ҳамин намедорад чӣ хел мо ҷаҳонро беҳтар карда метавонем. мо ки синни соли миёнамон 25 сол аст, дар мактабҳои оддӣ ҳаминҷа намедонам чӣ баҳона кофта метавонем, лекин чӣ хел мо ҷаҳонро беҳтар карда метавонем. як китоби хеле хуб аст, The Black Swan, чорни лебед, қуи сиёҳ. баъзе ҳолатҳое ки барои мо ғайриимкон метобанд, дар асл хеле имконпазиранд. барои ки худи ҳамин қуи сиёҳ одамо фикр мекунанд вуҷуд надорад, не ки вуҷуд доштааст. ё ки одамо фикр намекарданд ки мисли он аҳволи молиявӣ ки соли 2007 дар ҷаҳон гирифтор шуд, уман буда метавонад, аммо гирифтор шуд. одамо тасаввур карда наметавонистанд ки муғуло дар ҳамон даврае ки дар ақибтарин, дар аз ҳама ҷои гӯем ки ҳамон давра ба аз ҳама аз ҷиҳати сивилизатсия, аз ҷиҳати фарҳанг, аз ҷиҳати одоб, аз ҷиҳати дониш, аз ҷиҳати техника, аз ҷиҳати пешрафтагӣ, аз ҳама ақиб мондагӣ ҷо метавонад тамоми ҷаҳони ҳамвақтара забт кунад. ғайриимкон буд, касе тасаввур карда наметавонист. аммо муғуло танҳо як техникара то перфекшн расонинданд. яъне ки метавонистанд ҳангоми асп рондан ҳатто аз душман гирехтан метавонистанд ақибакӣ тиру камон зананд ва бо ҳамин як техника тамоми дунёи пешрафтаи ҳамон давраро забт карданд. ва ҳамин чиз такрор ба такрор дар таърих моро мебинем, чи аз мақдунӣ, чи аз ғазнавӣ, чи аз имрӯза гугл. як чиза зур омӯз ва ҷаҳонро забт кунем. фарқ надорад ки ту аз куҷоӣ. ва ин чиз барои мову шумо бори аввал нест. давраҳое буд ки ҷои аз ҳама пешрафтаи ҷаҳон ҳамин минтақа буд. дунё косаи навбат аст мегӯянд ва новобаста аз он ки имрӯз дар чӣ ҳолат қарор надошта бошем, агар як чиза хуб аз худ кунем, мо метавонем ҳатто ҷаҳонро беҳтар кунем. ва ҳоло ҳам ҷавонем, ҳоло вақт дар пеш.